салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. шумтарин хабар барои дӯстдорони футболи англисӣ ин ҳафта ҳамон муноқишаи манчестер сити бо уефа аст ки бо эҳтимоли зиёд таи 2 сол мо ин дастаи бузурги премер-лигаи англияро дигар дар лигаи чемпионҳо намебинем. ин воқеан ҳангомаи ин мавсим мешавад агар чунин ба миён биёяд. медонед дастаи дорои таърихи бой ба чӣ моҷароҳое рӯбарӯ намешавад? аз ҳама асос бозингарони беҳтарини дунё ки ин даста аз онҳо таркиб ёфтааст иттиҳодро тарк мекунанд. гвардиола низ роҳи худро ба сӯи дигар мекушояд ва шайхҳои араб шояд аз сарпарастии ин даста даст бикашанд. умуман бошгоҳи шаҳри манчестер ба буҳрон дучор мегардад ва интрига дар премер-лигаи англия андаке коҳиш меёбад. хулоси ин кор ба қавле то бас гуфтана бар зарари мухлисони футбол аст. биёед камтар дар ин маврид гап мезанем ки воқеан тақдири ин даста чӣ мешавад. бо хабари охирине ки мо аз расонаҳои иттилоотии боэътимоди аврупоӣ дастрас кардем, дастаи манчестер ситиро ба муҳлати 2 сол не балки 1 сол аз иштирок дар рақобатҳои лигаи чемпионҳо маҳрум месозанд. ин дар ҳолест ки дастаи мазкур ба вайрон кардани қоидаҳои ферплей гунаҳгор аст ва бояд ба як воситаи ҷазо бигирад. аз ину сомонаҳои варзишии англисӣ имрӯз хабар доданд ки шояд дастаро мо 1 сол дар бозиҳои лигаи чемпионҳо набинем, вале ин ҳам ба қавле шояд дорад. ҳоло дар ин маврид қазия идома дорад ва кор ба чӣ анҷом меёбад мо дар оянда мегӯем. юрген клопро низ вазъияти дастаи манчестер сити нигарон кардааст. ӯ дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтааст ки ин воқеан шок аст. ягона чизе ки ман дар борааш фикр мекунам футбол аст. ман пеп ва бозингарони ӯро мефаҳмам. аммо медонед мардум зери суханҳои клоп чӣ шарҳое навиштанд? онҳо гуфтаанд ки юрген клоп ин гапҳоро ба қавле ҳам то аз рӯи дил мегӯяд вагарна хеле хурсанд аст. медонед барои чӣ чунин интиқодаш мекунанд мураббии айнакдорро? барои он ки агар манчестерро воқеан ҷазо бидиҳанд пас имсол ливерпул 2 маротиба чемпиони премер-лигаи англия мешавад. дар пасманзари таҳримоти уефа нисбат ба дастаи манчестер сити мумкин аст ин даста ҷоизаи қаҳрамонии худро ки дар мавсими 2013-2014 ба даст оварда буд аз даст бидиҳад. дар ин бора Daily Mail хабар пахш кард. аз тафтишоти анҷомдодаи уефа маълум шуд ки ин дастаи футболӣ дар тӯли солҳои 2012-2016 ба найрангҳои молиявӣ даст зада қоидаҳои ферплей молиявиро риоя накардааст. агар айбҳои эълон кардаи уефа тасдиқи худро пайдо кунанд пас шаҳриён мумкин аст ҷоизаи қаҳрамонии ҳамон мавсими худро аз даст бидиҳанд, вале то имрӯз дақиқ муайян нест ки аз кадом санаи соли 2012 онҳо ба тақаллубкорӣ сар карда ҳисоботҳои бардуруғ доданд. аз ин сабаб ҷоизаи қаҳрамонии мавсими 2011-2012ро мумкин аст шаҳриён нагиранд. дар мавсими 2011 ва 2012 ду дастаи манчестер баҳри қаҳрамонӣ талош карданд ва тану фарқияти беҳтари тӯбҳо боиси ғалабаи манчестер сити гашт. дар мавсими 2013 ва 2014 бошад рақиби манчестер сити ливерпул буд. шогирдони мануэл пелегрини ҳамагӣ бо фарқияти 2 имтиёз аз сурхпӯшҳо медали тиллои премер-лигаи англияро ба даст оварданд. ин мавсим ки бошгоҳи ливерпул ба қаҳрамонӣ дар англия наздик шуда истодааст, дар сурати тасдиқ шудани айбномаҳо нисбати манчестер сити имкони якбора 2 ҷоизаи қаҳрамонӣ ба даст оварданро доранд. дар ин сурат футболбози дастон капитани собиқи ливерпул стивен ҷерард ки боре ҳам дар собиқаи тӯлонии фаъолияташ чемпиони премер-лига нашудааст метавонад нишони тиллои премер-лигаи англияро ба гардан овезад. аслан ӯ ҳамон мавсим имкони қаҳрамон шуданро дошт, лекин афтиши ҷерард дар бозӣ бо челси умеду орзуи ӯро барбод дод. шояд баъд аз гузашти 6 сол ҳақиқат тантана мекунад ӯ медали деринтизори тиллоиро ба хазинаи дастмузди ҷоизаҳояш зам мекунад. бошгоҳи муқтадири футболии аврупо ба дар назардошти ҳолати ба вуҷуд омадани манчестер сити тасмим доранд ситораҳои асосии ин тимро ба ҳайати худ ҷалб кунанд. тибқи навиштаҳои маҷаллаи The Times таваҷҷӯҳи асосии абардастаҳои футболии аврупо ба нимуҳофизатгар Кевин Де Бройне, ҳамлагар Серхио Агуэро, вингерҳо Раҳим Стерлинг ва Лерой Сане равона шудааст. ёдовар мешавем ки бо қарори уефа 14 феврали соли 2020 манчестер сити дар давоми мавсимҳои 2020-2021 ва 2021-2022 имкони иштирок дар мусобиқаҳои таҳти васояти ин ниҳод баргузор мешударо аз даст дод.
нашрияи ҷорнал ди Висенза иттилоъ медиҳад ки футболбози итолиёвӣ бо як духтар аз шаҳри Венетсия ки сину солаш ба 18 нарасидааст муносибати маҳрамона доштааст. баъди чанд муддат ин духтар иқрор мешавад ки он замон ӯ 16 ё 17 сол дошт ва аз ин фурсат истифода бурда аз футболбоз барои пинҳон нигоҳ доштани ин сир 100 000 евро талаб менамояд. ин хабарро ҳуқуқшиноси ин духтар миёни намояндагони васоити ахбори омма паҳн мекунад, аммо балатели ин амалро рад кард ва ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат намуд. акнун ин духтаракро мурофиаи суд интизор аст. хакерҳо неймар ба барселона бармегардад. лионел месси ба мақсади худ расид. гурӯҳи хакерҳо бо номи All Mine саҳифаи расмии твиттери барселонаро шикастанд. 15 феврал дар саҳифаи расмии твиттери барселона чунин хабар пахш шуд: салом, ин All Mine бо чанд паёмҳои хусусиро хондем, мумкин неймар ба ин ҷо баргардад, гуфтанд хакерон. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.